салом алейкум дӯстон бинандагон ва мухлисони доимии шабакаи Сафархон ТВ. рӯзи алек шумо бахайр ва шодӣ бошад дӯстони азиз ва ҳар ки ҷое бошен худованд нигаҳбонтон бошад. Ва бисёри бародарон мепурсанд ки ҳамин тинкҳое ки апшикада мезанӣ качествияш чӣ хел ва ай ки ҷо тинкҳои качественира дастрас кунем. Бародаро мо худмон дорем тинкаи фурӯшӣ магазиндам ҳастай ва чӣ гиле чӣ свет қати маъқултонай ай ҳамаи намудаш ҳастай бародаро. Зиёда ай 10-15 намуд тинка дорем бародаро. Ай качестваи баланд, паст, миёна кадом качестве яки зурд мераса фурӯшӣ дорем. Фақат суратро то охира тамошо мекунем навора ва дастгира фаромӯш намекунем, лайкора мемонем ва касоне дар ҳамин хел тинкаҳо маъқулай метавонанд дар номерои болои экранмондагӣ бинависонанд. Ин номерои додармай дар болои ҳамин номеро да бинависонем ватсап ё имода ё ки зангш бизанен ашоти нарх наво суҳбат кунен ва чанд сантиметри дар кортай заводскои мебра тайёр равон мекунам ва шапкаи солбикои забор дар кор бошад ё ки ана шапкаи забор дар кор бошад новардон чизе ки нашоти тинка дар корай любой гилаш ҳастай на бародаро. Фақат вибр кунен тамом заказ кунен. Иншоалло дастсафкам дорем, дастсафка мекунем ҷое ки маъқултонай бародаро. Ва се намуд тинкаи кадом мешуда ки зурдтон бираса қати додар як ҳамсӯҳбат мешем. Ай номи канали Сафархон ТВ ҳам салом мерасонем, ҳам мегем ки ҳамхел тинка дар кора иншоалло ситкатон мекунад, ситкаи калон и додарай мақсад. Ана бародаро нигоҳ кунед чӣ хел тинкаҳо ҳастай. Чанд намудеш ки дар кортон боша ҳастай ва лентаам мезанад тайёр размери чанд метраи дар кортонай. Ай ҳамин тинкаҳо новардонам бигӯед новардонам мезанад тайёр метатон уголок наконечник чизе ки дар кора нашоти апшика метавонен ҳамин бародар да бинависонен заказ кунен ва устош хидми устотонам дар кор бошад. Номером ҳасте дар охир суратода ва метавонем бинависонед дар ватсаби мо. Иншоалло ки рафта реҳмон мекунем. Нигоҳ кунед чӣ хел тинкаҳои базебай ва чанд светаи ҷиҳа кадом светае ки маъқултонай. Ва бисёри бародарон мегуфтанд ки мо ай тинка харием ай пӯсти пиёз фарқш намекунад ай гази дорияй ба дастат бидаронӣ медара ва ай ки ҷо ҳам хел тинкаҳои сахт дастрас кунем бародаро. Ина рулон қати 3-4 намудай тинка размерош қати ташинаш қати мақсад кадом намудеш ки маъқултонай фарқ надорад. Фақат заказ мекунен ба чени зурас ва ба чени суми ҷевакбудагӣ иншоалло ки меёвем тинкара чӣ намудеш дар кор бошад. Новардоно ай 1 метра саркагӣ то 4 метра новардони калон майда ана тинкаҳои матви простой чӣ намуд тинкае дар кора барои криша ё апшика ай ҳамаш ҳастай. самарез партсвети худаш хамутои новардон партсвети худаш чизе ки дар кор ҳастай ҳамаша партсвет паковка карда равон мекунам. Фақат размери гирди кришара мегӯй ё расходи тинкара мегӯй иншоалло тайёр карда равон мекунам. Ина нигоҳ кунед и кафтара сурати кабути осмонӣ будак и тинкаира хидм задагиям ва якчанд сурат ҳастай дар охири навор ҳамаи ҳамин апшикора хидм кардагиам мақсад ам бародар харидорӣ кардагиам. Иншоалло ки качестваш беҳтарина дар качестваи материалаш гап надорам мақсад ҳазор раҳмат худо баракатш да дастгирӣ мекунам. морам ҳамхел апшикаҳои базеб ва качественӣ мезанем. чанд қимати як качественӣ боша аму қадар апшика базеб метавонад. ва дастгира фаромӯш намекунем бародаро ҳам лайкора мемонем ва касоне ки меҳмонем дар канал обуна мешем ва видеора дар имо ватсап подлиса мекунем бародаро. ва худованд ҳар як шуморо нигаҳбон боша ва дар паноҳи худо бошем бародаро. Фақат и бародара айнои мо салом мегӯем иншоалло ситкаи калон қати дастрас мекунем.